аксарият вақт шикоят мекунед. шикоят аз мардум, шикоят аз нафароне ки шуморо намефаҳманд, шикоят аз зиндагӣ, шикоят аз ҳама чӣ. аз ҳамаи вохӯриву суҳбату саволҳои мураккабтаринаш ҳамин суҳбати мо ба ҳамин буд. Ростгӯямо дурӯғ? Рост. гапи рост намефорад. аз қадим то ҳозир барои рост гуфтан одаморо дор кашиданд, одаморо овехтанд, насимира пӯсташро тарошиданд, дар оташ сӯзонданд. ҷордано бруно сӯзонданд, ян гуссо сӯзонданд, леонардо да винчи, микеланҷело, тамоми наваторҳои дунё дар турмаҳо пӯсонданд. дар ягом аср ягом кас ба гапи рост намефорад. шумо аз ҳамаи саволҳои шумо додагӣ барои ман ҳамаш осон буд ва мураккабтарин саволатон ҳамин буд. шумо ба ман иҷозат диҳед рост гӯям. дардманд хаб кунад ё пеши духтур равад? дард дорад одам, дард мекунад. вақте ки дардатро ҳамсояҳо намешунавад, дарк намекунанд, ба духтур муроҷиат мекунем. ягонташ маро намешавад. ман имконият дорам ки ҳамин дарди ман ба ҳамино расам. ҳастанд байни ҳамин нафарода ки масалан қадри қимати масалан маҳорати шуморо баланд медонанд, шуморо эҳтиром мекунанд, хоб хизматҳои шуморо ба инобат мегиранд, кӯмак мекунанд. ҳамин шабу рӯз ба ҳамин агар гапамон набурӣ, ҳамин роҳбарҳо ба як муроҷиат дорам. ба номи шумо хат рафт, агар ҷавоб нависед ки ҳа ё не. наметавонем иҷро карда, наметавонем, метавонем. ақаллан ҷавоб нависед. даратон ба одам омад, илтимос дара эъла кунед, қабул кунед. чӣ мехоҳӣ? ҳамин бачем анаи корта иҷро карда метавонем, ин корта наметавонем. обрӯи роҳбароро нарезонед. як ректора номша намегирам, обрӯш нарезад. 3 бор дараш рафтам, 3 бор дараша мара қабул накардааст. ки дар бораи ҳамин китобам 2-3 калима пурсам. ҳамин китобҳои охирам ба бисёр ҷо муроҷиат кардагӣ ҳастанд шахсоне ки ман беиҷозати ваё номашон намегирам, мумкин ранҷанд, хафа шаванд. кам камак баъзе рафиқоне ҳастанд ки ман пурсидам ки дар ягон ҷо номатонро гирам, гуфт бародар номмонро нагир. ҳамин китобҳои охир ба як кам кам мекунанд. агар баъди сёмкаву баъди ҳамин корҳо пурсид, мумкин номашо пешҳо гоҳ гоҳ мешуд, вақтҳои охир бисёр кам. акоши дар нақшофарии шумо дар театр, дар кино умуман баҳо нест. масалан иноро тоҷикони иноро сатҳи олии санъатшиносии ҷаҳонӣ баҳо додааст. ҷаҳониҳо баҳо додааст. хуб, дар зиндагӣ, дар муносибат шумо ҳамин маҳорати актёритона дар муносибат бо одамон истифода мебаред ё не? ман аз рӯзе ки то ҳозир худама андеша мекунам, 40 сол 50 сол ман худама кофтам. ту кӣ ҳастӣ? ту чӣ хел инсоне? аз куҷо омаде? куҷо меравӣ? бо чӣ кор машғулӣ? туро чӣ хел фаҳмиданд? яке дарвешат мегӯяд, яке ин хелет мегӯяд, як хел мегӯяд. як бор мо багӯй ту кӣ ҳастӣ? манам мисли шумо одамам. дар Владивосток ё Камчатка куҷоба 3 рӯз ё 5 рӯз 6 рӯз баъди заминҷунбиш як тифла беоб беавқот аз таги замин бароварданд. миллаташ рус. ман бошпуртам ба тоҷик навиштагӣ. гӯё ягон одами наздики ман аз таги хок баровардам. поҳояш кашол, ҳарду по кашол,
ба зур чашмонашо мекушод. 7 рӯз беоб, беавқот, бенон. ҳамун бегоҳ ман зор барои ҳамун кӯдак гирья кардам. барои ман фарқ надорад кадом миллатай. ҳамун тифл гӯё ки тифли ҳамамонае. ман аслан муқобили ҷангам. ман ҷангро нағз намебинам. ман ғавғоро нағз намебинам. ман як пешаи мурдан як орзу дорам. ҳамин роҳбарои давлатҳои ҷаҳон ҷамъ шаванду шинанду маслиҳат кунанд. ҳамин ракетаҳои қиматбаҳо, подводни лодкаҳои қиматбаҳо миллиард ҳамунро сарф мекунам. рӯи замин ними планета дардмандае. як дусе ракет, як дусета пароход пули ҳамуна ҷамъ кунанд. барои дардмандҳо дору офарам. дар рӯи замин мегӯянд ки спид, рак табобат намешавад. ошим гадо мегӯяд ки маблағ ҷудо кунед, ҳаминҳо ҳам табобат мешавад. дар ин дунё як чиз табобат намеёбад. аз ин дунё омадану рафтан. ина фақат худованди карим ҳал мекунад. барои ҳамин бародар, шумо гуфтед ки дар зиндагӣ актёрӣ мекунед. ман дар рӯи замин ба фикрам ягона актёре ки дар зиндагӣ бозӣ намекунад. агар чанд сол бо ман вохӯрда бошед, мана ай даромадан фақат бо илтимоси шумо туқума иваз кардем. мана бо бинед дар зери ҳамин туқумам ҳамун Ошим Гадои оддӣ ягон хеста рол бозӣ накардам. гӯштингири зур бояд дар кавёрхча нишон диҳад. актёри зур саҳнаба нишон диҳад, киноба нишон диҳад. дар зиндагӣ мо ҳамамон бояд одам бошем. ай нуқтаи назари худам ман дига баромад намекунам. шумо хушбахттарин одам қатъи Носир ки бошед Носир тавонистед маро гап ба даровардам. одамон мегӯянд ки Ошим Гадо сергап аст. фейсбук ба Израил менависанд ки ни в Голливуде, ни в Болливуде такого актера нету. Аз США навиштаги документ аст. Я в мире 2 человека признаю. В спорте Дагестане номаши Хабиб Нурмагомедов, который выиграл людоеда. Я считаю, говорит он, номер 1 спортсмен он, номер актер 1 Ҳашим Гадо. шумо асари Данкоро хондагиме? як бор ту ҳам рост гӯй? нахондам. ахирша гӯй. дилаша мебрӯрад. раҳмат. ҳамин ман Данкои тоҷико. нест дар ҷаҳон одаме ки дар санъати кинову театри ман дар адабиёт худамро нависанда эълон накардам. дар китобҳоам навиштам ман писака, ман шогирд. ман даъвои нависандагӣ надорам, ҳоло ки 260 ҷилд дар матбуот буромад истодам. ман чӣ даъват мекунам инсонам? барои китоб бихон, одам шав, ба халқат хизмат кун. ҳамин ҷумла зараровар аст? ҳамин 82 соли умри шумо чӣ хел гузашт? дар як лаҳза буд. мегӯянд ки умри инсон бисёр зуд мегузарад. аз оне ки ман медонам чизе намегӯям. фақат як боақилтар, донотар аз ман, пеш аз ман ин дунёро омаду диду гузашту рафт. агар шумо қаноатбахш шавед, бо гапи ҳамун анҷомаш медиҳам. аз они худам бо хомӯшӣ беҷавоб мемонад. ҷавоби шахсе ки 1000 сол пешаи мо ин дунёро чӣ хел хулоса кард. аз ҳама баланд бисёр ҳамин Хаём гуфтааст,
чун парда дарафтад натумоним намам аз ҳама баланд ҷавоб додагем баъди ин мо шогирдҳои ва ё набераҳои ва ё ҷавоб додан бениҳоят душвор аст анакун шахсе ки 1000 сол пеш ин саволи мураккаби шуморо чӣ ҷавоб додааст гуфт чун ин дунёро дарёфтӣ дарк кардӣ ба гумони ман бисёр савол ба дараҷаи олӣ ин бандаи хокӣ ҷавоб додааст аз даре даромадам аз дари дигар бурун шудам ман аз устод умари хайём бузургвор аз ин устоди бузургвор баъди инҳо чизе илова карда наметавонам ман ба хоки пои онҳо намеарзам барои амин бо суханҳои устодони бузург ман шуморо ҷавоб додам дӯстони азиз бинандаҳои азизи шабакаи сафина дӯстдорони санъати театр кино мухлисони актёри ҷаҳонӣ ҳошимгадо суҳбате доштем бо ин нафари бисёр ҳам хоксор ва вақте ки суҳбат мекунем бо ин кас бо дунёи ин нафар вақте ки ошно мешавӣ дар ҳақиқат дарк мекунӣ ки ҳошимгадо кист ҳунару маҳорати он нафар чӣ қадар аст ва кадом зинаҳоро фатҳ кардааст акои ҳошим 82 сола шуд ва ба акои ҳошим ба ин сину сол нигоҳ накарда ки ин қадар китобҳоро навишт аксарият дарк намекунанд ки китобҳои акои ҳошим чӣ гуна маъно дорад чӣ фалсафаи баланд доранд мо пеш аз ҳама саломатӣ сарбаландӣ ва муваффақиятҳои нав ба навро орзумандем ташаккур бори дигар муборак бошад мо умедвор ҳастем ки боз солиёни дароз бо китобҳои худатон бо нақшҳои худатон бо офаридаҳои худатон бо маҳорату малакаи худатон дили миллионҳо нафар на танҳо тоҷик тамоми дунёро тасхир мекунед бори дигар муборак бошад акай азиз